савол додан дар бораи бемории мардона. Агар осонкара гӯям простатит мегуфтанд. Як нафар духтурхона рафтасту бо ана ҳамин бемориаш ва пурсидааст ки чӣ илоҷ дорад. Духтурон гуфтанд ки бояд ки аз тарафи пуштат бояд ки массаж ё ин ки як намо чизе мекунӣ то ки ин беморӣ аз ту дур шавад. Ва нами тамошобин савол доданд ки оё ин гуна табобат иҷозат бошад? Гуфта савол доданд. табобати простата бо тариқи масҳ аз қафо ин аз нигоҳи шариат нодуруст аст ва инчунин аз нигоҳи тиб ҳам нодуруст аст. тибби саҳеҳ ине қабул надорад. яъне мешавад гуфт табибони камсавод ва табибоне ки мақсад аз тибби онҳо ғарези дунёвӣ доранд, онҳо гоҳо дар давлатҳои камбағалтар ин роҳа истифода мебаранд. аммо табибҳое ки илми баланд доранду воқеан тараққӣ карданду аслан табиб бояд маслиҳати худа риоя накунад. аввал маслиҳати беморро риоят кунад. маслиҳат ба маънои фоида, яъне фоидаи шахсии худро аз фоидаи шахсии бемор пеш банамонад. он масҳа бисёриш барои ҳамин истифода мебарад ки барои худаш як даромадгоҳ ҳисоб мешавад. ин нодуруст аст аз ҷиҳати шариат, барои он ки кушодани аврат ҳаст ва яъне ин кори ҳаром аст. аврати мард бояд ғайри занаш касе набинад ва инчунин ин бурда ба корҳои бад бурда мерасад, оқибатҳои бад дорад. ва аз нигоҳи тиб ҳам чӣ хеле ки гуфтем табиби босавод ба ин амр намегӯяд, барои он ки простата бо ин табобат намешавад, балки ин зарар дорад, ин простатаро зиёд мекунад. воқеан ягон намуди пешгириҳояш ҳам ҳаст шояд домло, чун баъзе мардум мегӯянд ки аз зиёд таҳорат, яъне ки ҳамон истинҷо чӣ хеле ки мегӯем аз зиёд кардани ҳамон бошад. аз ҳама сабаби асосие ки простатаро ба вуҷуд мебарад ин назар кардан ба аврати номаҳрам. вақте ки ба бадани зани номаҳрам назар мекунад, хоҳ дар телевизион бошад, хоҳ дар ҳақиқат, ин чиз шаҳвата ба сифр мефурорад. ӯ табобатҳо фоида наметиҳад он одаме ки ба фоҳиша назар мекунад. ин аз ҳама, яъне ки зарари бузургтарин сабаби асоситари хунукӣ ин ба хайр аст. хунукӣ аз ҳама одамҳо фақат хунукӣ назар, ин аз ҳама сабабгори асосии пайдошавии простата дар замони мо ин ҳамин назар кардан. чашм вақте ки ба занҳои номаҳрам назар мекунад мефарояд мартабаи ҳарорати дараҷаи тестостерин. хулоса умуман ин сабаб мешавад ки ин чашм ҳамаш алоқамандӣ дорад ва простатаи инсон баъд яъне ки мушкилӣ эҷод мекунад. хулоса ин сабаби аввал аст ва табобати беҳтарин ин чизҳое ки масалан табиӣ ҳаст, истифодаи чизҳои табиӣ монанди асалу монанди мағзи бодому маизу, яъне ин чизҳо ва духтурҳо дар ин бора бо метавонад рафта маслиҳатҳои бале, яъне далеле ки аз таҳорат кардан простата мешавад ягон ҷо надорад, дуруст? не, шуданаш мумкин ҳаст, яъне лекин ба ҳар ҳол шариат нагуфтааст ки бо оби хунук истинҷо кун. гуфта дар сурати набудани оби хунук метавонад инсон бо коғаз худашро хушк кунад то вақте ки оби гарм пайдо кард. яъне истинҷо шариат авф кардагӣ аст, яъне ҳатмӣ ва зарурӣ нест ки бо об бошад, алал хусус бо оби хунук. оби хунук зарар дорад, алал хусус дар зимистон, бинобар ин накунад дар ин ҳолат.